дар душанбе нимарафони байналмилалии дав ба хотири гиромидошти рӯзи пойтахт баргузор гардид. Ба иттилои Кумитаи миллии олимпии кишвар дар мусобиқа дар баробари давандаҳои Тоҷикистон ҳамчунин варзишгарони дави беш аз 15 давлат ширкат карданд. Ҳамин тариқ миёни мардон сокини Кения зинаи аввал, аз Эфиопия ҷои дуввум ва як сокини Украина зинаи сеюмро соҳиб гардиданд. Ҷои чорум насиби Нурсултон Тиешбеков аз Қирғизистон ва зинаҳои панҷуму шашумро мутаносибан Шоҳрух Давлатов ва Меҳроб Одинаев соҳиб шуданд. Миёни бонувон низ варзишгари Эфиопия ва Кения сазовори ҷои аввал ва дуюм гардиданд. Гулшанои Сатороваи Қирғиз зинаи сеюм ва Екатеринаи Ӯзбекистони ҷои чорумро соҳиб шуданд. Ду бонуи тоҷик Раҷабмоҳ Абдуллоева ва Зулҳиҷа Ғафорзода мутаносибан зинаҳои панҷум ва шашумро аз худ карданд. Боиси ифтихор аст ки дар мусобиқаи мазкур сокини шаҳри Панҷакент Обид Маҳмудов низ ширкат варзида бо гирифтани ҷои ифтихорӣ бозгаштааст. ӯ на танҳо дар нимарафони байналмилалии соли 2022 иштирок намудааст, балки тӯли 4 сол аст ки ҳамасола дар ин мусобиқа ширкат меварзам, мегӯяд ӯ худ ҳангоми суҳбат. Ман 4 сол бозор дар он ҷо иштирок менамоям. Ҳамин сол орзу кардам ки равам ҷои намоёнро ишғол намоям. Орзуям ҷомеаи амал пӯшид. Ман нигоҳ накарда дар ин се мобайни 800 варзишгар аз 7 давлат иштирок намудам. Дар мобайни онҳо давида ҷои 12-умро ишғол намудам ва обрӯи Тоҷикистон ва обрӯи Панҷакентро бардоштам. аз ҷавонҳо хоҳиш мекунам ки мисли ман рафта дар ин марафон иштирок намоям. Ман 4 сол бозор рафта баромад кардам. аз соли 2018, 2019, 2021, 2022. аз соли 1989 дар Ӯзбекистон рафта баромад карда ҷои дуюмро ишғол намудам. аз хурдиам дар спорт машғул будам. мехоҳам ки ҷавонон мисли ман равану дар ин мусобиқаҳо иштирок намоянд ва парчами Тоҷикистонро бардоранд. соҳибкор ҷонибек ҳозир ин кас дар он ҷо нестанд, ҳамон кас маро дастгирӣ карданд. бо исосияти ҳамон кас мо баромада рафтем. шукр мекунам ки халқ будааст, шукр мекунам ман телевизори Симо будааст ки маро ҳар сол дастгирӣ мекунам. мана хона омадан фарёд кардам, ҷеғ задам. ман миннатдорам аз шумо. Обид Маҳмудов яке аз он нафаронест ки мехоҳад саҳме дар пешрафти шаҳри азизаш дошта бошад. ӯ мегӯяд ман омода ҳастам то ҷавононро дар ин роҳ тарбия намоям. ҳатто чанд нафар наврас пеши ман барои омӯзиш меоянд ва ман мехоҳам ҷавонону наврасон ба варзиш машғул гардида илм омӯзанд, то ин ки давлати мо аз ин ҳам бештар ободу зебо бигардад ва ба ҷаҳониён муаррифӣ шавад. маврид ба ёдоварист ки дар нимарафони зикр гардида танҳо иштирокчии шаҳри Панҷакент дар синни 60 солагӣ қарор дошта, боқӣ монда иштирокчиён нисбатан ҷавон буданд. Обид Маҳмудов бо гирифтани ҷои 12-ум баргаштааст. ӯ мегӯяд ман боз ҳам дар чунин мусобиқаҳо ширкат хоҳам кард ва малакаи хешро хоҳам озмуд. воқеан чунин амали қаҳрамони мо боиси таҳсин буда бояд барои наврасону ҷавонон дарси ибрат бошад. бояд гуфт ки аввалин бор нимарафони байналмилалии Душанбе дар масофаи 21 километру 97.5 метр бо иштироки варзишгарони беш аз 15 бародар шаҳри Душанбе ва беҳтарин давандаҳои Тоҷикистон баргузор гардид.